Ассалому алайкум, ба шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар бозори чорбои ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, авваланги номаш Ҷилекӯл. Дар ин видео сёмка кардем буқои калон майда средни, буқачҳои майда, буқои калон ҳам аст. Видеоро то охирша тамошо кунед. Агар шумо дар канал меҳмон бошед, дар канал обуна шавед, дастгирро фаромӯш накунед. Рафтем. Сар кардем ай буқои калон. Мана дутта буқа ҳоззи савдо шид. Мана якумаш майдатараш. Ҳар душа як ҷоя харидан. Най дуюмаш кал. Ангус монанд, мумкин ки ангус боша. Ҳар душа чанд савдо шидам ино? 22 чанд гуфт? 22 800 мана ҳар душ савдо шудааст. Мана калониш, мана майдаш ҳар душ як ҷоя 22 800. 22800 сомонга мана ikkalasi hozir sotildi mana. Mana buqay sredni buqay siya narxish 11000 гуфтеста, муомилаш қати. Бозор тош 86 нарх кадеста. Mana mi buqara. Mana 8600 bozor narx kadagi. Mana duta buqa 15000 buqoy eshpek. Nay Karpat. Buqay Karpat, buqay Akay Anvar. 15000 bozor 11 narx kadesta mega. Yakım shay. Nay duymuş. Sham narxish 15000. Bozor isham to 11000 narx kadast. Buqoy Farbe конкретно барои забой тайёранд. Ма буқаи навбатимон буқаи сия нархиш 11000 будааст, бо савдо мешава. Бозор айни 1000 то 9500 нарх кадеста. Мана буқаи қафош. Мана буқа. Ма буқаи навбатимон буқаи зарди хушрӯ калон. Мана ай қафош 11000 будааст, ишам нархиш бо савдо мешава. Бозор то 96 нарх кадааст. ҳозир 96 кад мега надодум. Мана буқаи навбатӣ нархиш 7500 бо савдо мешава. Бозор паталок то 68 нарх кадааст. Буқаи ала шикамош кушод барои буни. Мана буқаи сияи хушрӯ Фарбе тайёр шудагӣ 8500 нархиш бо савдо мешава. То 78 када. Бозор то 78 нарх кадааст. Буқаи Фарбе қадиш пастар. Мана буқаи Карпат 8500 нархиш бо савдо мешава. Бозор то 78 нарх кадааст. Мана буқаи навбатимон буқаи сия миёнуш дароз қадиш пастар 8000 будааст, нархиш бо савдо мешава. Бозор то 7000 нарх кадааст. 7000 надодум мега. ҳози ҳамин. Манаи буқаи дуюмаш иш 7000 будааст, бо савдо мешава. Бозор ай 6000 камтар болотар нарх кадааст. Миниам курса. Майла, буқаи тарғел мана буқаи навбатимон буқаи манаи ака. Ишбекти маълума гаравтима? Нечинчим насос? Моли гаравти дуюм насос. Нархиш 13000 будааст. Бо савдо мешава. Уна қанча қиляп? 10300 бозор нарх кадааст. Буқаи тарғел. Ма буқаи навбатимон буқаи сия Карпат
нархиш 12000 будааст, бо савдо мешава. Бузур 96 нарх кардеста, баландиш 96. Хай манаи ака. Набқачаи навбати 7500 будааст, бо савдо мешава. Бузур 65, 66 то 67 нарх кардеста. Хай 1.5 сола будааст. Мана буқаи навбатимон буқаи 1 сола будааст. Соҳибаш аниқ гифтеста, барои ки баъзеҳо бовар намекарданд, 3 солша гап мезанем. 7500 нархаш бо савдо мешава. Бозор то 68 нарх кардааст. 67, 66 то 68. Буқаи Карпат. Буқачаи навбатимон нархаш 7000 бо савдо мешава. Бозор 62 нарх кардеста, 6200. Мана буқаи навбатимон ёшини билмайсизми? 1.5 сола будааст. 7500 бо савдо мешава. Бозор 58, 59 нарх кардеста. Надодааст ҷои пулгириша 6000 болотар гуфтеста. Бунуси қанча? 5 deyapmiz irg'achdan. Ish g'unajin budaaст 5000 бо савдо мешава. Nechi qildi bozor? Bozor 4000 narx qilasiz, g'unajini qisir. Mana bu qachai navbatimon 5500 budaaст, бо савдо мешава. Бозор 5000 нарх qilasiz, 5000. Adata buqay yosh. Soloshana namedoni aka? 1 солаи budaaст ҳардушам. Буқои 1 сола 5.5 бо савдо мешава. Бозор 48 нарх кардааст. Иша чанд кади состар будай пародаш? Ҳамира 48 ка? Ҳардуша якҷоя 48 кардааст, мунаи пародаш Карпатай. Хорошо. Мана дута буқаи ёш 1.5 сола будааст ҳардушам. 57 бо савдо мешава. Нечидан qilyapti dedingiz? Nechidan qilyapti? Mana 57 бо савдо мешава. O'zi mepursen. 5000 5200 narx kardesta buday har dusham yak joya 5200. Mana bu qachai navbatimon. Qaribtar gap mezanim narxa 53 budaaст, бо савдо мешава. Бозор 5000 нарх кардааст. 5000. Yoshini bilmaysizmi? 1 yashar. 1 sola budaaст bu qacha. 5000 bozor narx kardesta. Mana bitta bu qacha yosh. 5000 bu savdo meshava, bozor. Ish 48 budaaст savdo meshava, bozor 44, 43 narx kardesta. Mana bu qachoy mayda mayda. Buni go'shbirg 80 bo'lishadi. Moy aka savdo kardesta. Bu chandiya? Mana bayni buqoda takachoram xush kadam imroz 650 so'm budaaст. Ayak dodaray mana takoyami dodar. Chandikat bozor. 500 kaday bozor. Takacho chamohan ino? 5-6 moh budaaст. Mana bu qachay navbatimon. Narxish 4500 bo savdo meshava. Bozor 4000 narx kardaaст. Bu qachay mayda haq. Mana bu qachay navbatimon. 5000 budaaст bo savdo meshava. 46 qilyapti? Bozor to 46 narx kardaaст. Qachay mayda. Ha, qochasi bozordan. Qay navbatimon ay yak sola nav guzashtagi budaaст. Narxish 57 so'm bo savdo meshava. 56 guftesta, 56 guftesta bo muomila meshava. Bozor 52, 51 to 53 ra.
нарх кадеста. Буқачаи ёш, яксола гузаштагии нав. Буқачаи навбатимон 6 моҳа буқача будааст. Карпатаи бароимқа калонтар. 5000 бо савдо мешава. Бозор 45 нарх кадеста. Мана иш қариби як сола будааст. Ишам ҳамун нарх. Бозор ишам 45 нарх кадеста. 5000 гуфта истодагиянд. Дита буқачаи ёш солошона медонед? Солошона намедонистаст. Иш 56 а? 56 бо савдо мешава. Чанд кад бозор? 48 кабута бозор нарх кадааст. Мана иш Карпат шведский 52 кадана. Иша 58 гуфтеста бозор 52 нарх кадааст. Иш чанд пулака? Мана буқа 46 мегум бо муомила мешава, бозор 43 када. 46 будааст, бо савдо мешава. Бозор то 42 нарх кадааст. Солша медонед? 10 моҳа. 10 моҳа буқача будааст.